Имрӯз 19 май аст ва ман Шаҳлои Гулхоҷа хабару гузоришҳои Тоҷикистон ва ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ аз шаҳри Прага муаррифӣ мекунам. Сархати баъзе аз матолиби рӯз. Пайвандони Фирӯз Холмуродзода, афсари боздоштшудаи агентии мубориза бо фасод, бовар надоранд, ки ӯ ба ришваситониву дигар ҷиноятҳо даст задааст. Дар интихоботи президентии Эрон райдиҳандагон имкон доранд идомаи муколамаи созанда бо ғарб ва ё мухолифат ба ин сиёсатро дастгирӣ кунанд. مسلم هر دولتی یه ضعفایی داره، کمبودایی بوده که به تجربه و کم کم ان رفع میشه. این مشکل نیست، انجام میشه. Ва мақомоти Тоҷикистон ба сокинони кишвар ва ба вижа мардуми рӯзагир ҳушдор доданд, ки дар гармои тоқатфарсо аз эҳтиёт кор гиранд. Мо синни сол бурафтагӣ, албатта, вазбинӣ мекунад ҳаво. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, дар ҳамоиши раҳбарони кишварҳои мусулмонӣ ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ширкат хоҳад кард. Ин нишаст рӯзи 21 май дар шаҳри Риёзи Арабистони Саудӣ сурат мегирад. Эҳтимол меравад, ки Эмомалӣ Раҳмон дар он ҷо суханронӣ кунад. Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, аз мубтакирони нишасти мазкур буда, дар назар аст, ки намояндагони беш аз 50 кишвар дар ҳошияи ин ҳамоиш дар зиёфате бо ӯ ҳузур пайдо намоянд. Зимнан, Эмомалӣ Раҳмон бори ахир дар моҳи январи соли 2016 ба Арабистони Саудӣ сафар карда буд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Пайвандони Фирӯз Холмуродзода, муфаттиши собиқи оҷонсии зидди фасод, ки дар боздошт қарор дорад, соҳиби дороии ҳангуфт будани ӯро рад мекунанд. Фирӯз Холмуродзода як моҳи пеш барои қаллобӣ ва сӯистифода аз мақом дастгир шуда буд. Наздиконаш дар суҳбат бо хабарнигори Радиои Озодӣ гуфтанд, ки Фирӯз соҳиби шаш фарзанд буда, танҳо соли пеш соҳиби хонаи шахсӣ шудааст. То ин замон, ба қавли наздиконаш, ӯ дар манзили иҷора зиндагӣ мекардааст. Мирзонаби Холиқзод дар Душанбе бо наздикони ӯ вохӯрд. Мо ҳамин ҳоло дар кӯчаи Ҳилолӣ дар маҳаллаи Якачинори шаҳри Душанбе, дар наздикии хонаи падару модари Фирӯз Холмуродов, сардори раёсати тафтишоти оҷонсии зидди коррупсияи Тоҷикистон, ки ахиран боздошт шуда буд, қарор дорем. Наздикони Фирӯз Холмуродов мегӯянд, ки он рақамҳо ва он хабарҳое, ки дар расонаҳо ба таври ба гунаҳои мухталиф чопу нашр мешаванд, ҳеҷ асосе надоранд. Онҳо мегӯянд, ки ин хабарҳо мисли ин ки махсус дар нисбати фарзанди онҳо ба нашр расида аст, то ин ки он муҷозот шавад. Онҳо ба ин бовар ҳастанд, ки фарзанди онҳо яке аз мутахассиси беҳтарин дар оҷонсӣ буд ва ба корҳои ғайри касбӣ даст намезад. Онҳо мегӯянд, ки пас аз боздошти Фирӯз Холмуродов то ҳанӯз бештар аз як моҳ мешавад, ӯро надиданд ва ӯро ба онҳо нишон намедиҳанд. Аз ин рӯ онҳо намедонанд, ки Фирӯз Холмуродов феълан дар чӣ вазъ қарор дорад ва тафтишоти ӯ чӣ гуна идома дорад. Аммо онҳо тасдиқ карданд, ки Фирӯз Холмуродов бо вакили мудофеъ таъмин аст. Дар мавриди чанд айбномае, ки дар нисбати Фирӯз Холмуродов аст, наздикони Фирӯз мегӯянд, ки ахиран мақомоти тафтишотӣ дар нисбати ӯ бо моддаи сохтакории ҳуҷҷатҳо як ҷурми дигар эълон карданд ва гӯё ки Фирӯз Холмуродов ҳангоми ташхиси парвандаи Зайд Саидов, соҳибкори шинохтаи дар зиндони Тоҷикистон, гӯё ба тақаллуб роҳ додааст. Аз ин рӯ инам як парвандаи гӯё изофа ба парвандаҳои дигари Зайд Саидов шудааст. Дар мавриди парвандаи қаллобӣ мегӯянд, ки гӯё як зан дар нисбати ӯ иддао, яъне ки гӯё ки 6 кило тиллоро гӯё ки Фирӯз Холмуродов ба ӯ ваъда додааст, ки агар ин 6 кило тиллоро ба ихтиёри ӯ гузоранд, вай ӯро аз ин айбнома раҳо хоҳад кард. Ҳамин тавр, феълан наздикони Фирӯз Холмуродов мегӯянд, ки онҳо ҳеҷ бовар надоранд, ки фарзанди ӯ то ин ҳад ва то ба ин андоза ба тақаллубӣ ва ё ба қаллобӣ даст зада бошад. Гузориши муфассал дар бораи мулоқот бо пайвандони Фирӯз Холмуродзодаро дар сайти Радиои Озодӣ cw.ozodi.org пайдо кунед. Рӯзи ҷумъа райдиҳандагони эронӣ дар интихоботи президентӣ овоз дода, аз миёни чор номзад якеро интихоб хоҳанд кард. Дар асл интихоб миёни ду нерӯ аст: яке тарафдори беҳбуди равобит бо кишварҳои ғарбӣ ва дигаре бозгашт ба вазъи 4 соли пеш, вақте ки муҳофизакорон дар тамоми ниҳодҳои ҳукуматӣ сари қудрат буданд. حالا الان آغاز روز هست و تازه داره رأی گیری شروع میشه در اینجا. حتما همه جا همینطور هست و تا پایان شب انشاءالله پرحجم و پرحضور ملت خواهند حضور پیدا کرد. هم مسلم هر دولتی یه ضعفایی داره، کمبودایی بوده که به تجربه و کم کم ان رفع میشه. این مشکل نیست، انجام میشه. Президенти ҳозираи Эрон, сиёсатмадори мӯътадил Ҳасан Рӯҳонӣ, 68 сола, ва додситони собиқ, сиёсатмадори муҳофизакор Иброҳим Раисӣ, 56 сола, номзадҳои пешдасти ин сабқат ба шумор мераванд. Дар давоми 4 соли гузашта Рӯҳонӣ муваффақ шуд, ки бо кишварҳои ғарбӣ созиши ҳастаӣ ба имзо расонида, таҳримҳои байналмилалии Ҷумҳурии Исломиро коҳиш диҳад. Ӯ ба эрониҳо озодии бештар ваъда додааст. Рақиби ӯ, Раисӣ, ҳамчун номзади пешвои рӯҳонии Эрон, Оятулло Алӣ Хоманаӣ, шинохта мешавад. Барномаро идома медиҳем. Департаменти давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мақомоти Сурияро дар қатли оммавии маҳбусони зиндони Саидноё айбдор кард. Ҳукумати Амрико гуфт, ки маълумотро дар бораи вуҷуди қатли ом дар зиндони низомии Саидноёи Сурия дар ихтиёр дорад. Мақомоти ин кишвар аз Русия даъват карданд, то барои поён додан ба чунин ҷинояти ваҳшиёна ба Башор Асад таъсир расонад. Департаменти давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико рӯзи душанбе мақомоти Сурияро дар қатли дастаҷамъии маҳбусони ин зиндон дар 30 километрии Димишқ муттаҳам кард. Бино ба иттилои хадамоти истихборотии Амрико, маъмурияти зиндон барои пинҳон намудани ин ҷиноят дар назди маҳбас кӯраи ҷасадсӯзониро бунёд кардааст. Тибқи иттилои созмонҳои зиёди иҷтимоӣ, аз соли 2011 то 2015 мақомот аз 65 то 117 ҳазор нафарро рабуда, пушти панҷараи зиндон ҷой карданд. Онҳо бидуни ҳукми додгоҳ ҳазорон маҳбусро ба таври оммавӣ ба дор овехтанд. Масофаи Саиднаё аз Димишқ ҳамагӣ 45 дақиқа аст ва ин танҳо яке аз чанд маҳбасҳои махфист, ки дар он одамон нигаҳдорӣ ва шиканҷа мешаванд. Моҳи феврал созмони ҳуқуқии Амнести Интернешнал гузориш дар робита ба шиканҷа ва қатли ом дар зиндони Саидноёро нашр кард. Ин гузориш дар асоси пурсиши ҳудуди 100 шоҳид, аз ҷумла собиқ нигаҳбонони ин зиндон, анҷом шудааст, ки тавонистанд аз он ҷо ҷон ба саломат баранд. Дар он гуфта мешавад, ки дар муддати 4 сол, аз соли 2011 то 2015, бидуни таҳқиқу ҳукми додгоҳ аз 5 то 13 ҳазор нафар кушта шуданд, ки аксарияташон афроди мулкӣ буданд. Иттилооте, ки истихбороти амрикоӣ дар даст дорад, пажӯҳиши мудофеёни ҳуқуқи башарро собит мекунад. Департаменти давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мегӯяд, дар Саидноё ҳамарӯза то 50 нафар қатл мешавад. Манбаъҳои истихбороти Амрико дар бораи мавҷудияти гурӯҳҳои дастаҷамъӣ дар атрофи зиндон нақл кардаанд. Ман чандин бор гуфтам, ки мо аз бераҳмии режими Сурия ба ваҳшат омадем. Ин даҳшат бо дастгирии бечунучарои Русияву Эрон сурат мегирад. Ҷонс аз Русия даъват кард, ки ба Башор Асад таъсир расонад. Ҳафтаи гузашта, вақте вазири умури хориҷаи Русия Сергей Лавров дар ин ҷо буд, бо роҳи низомӣ ҳал намудани низоъ дар Сурияро ғайриимкон хонд. Русия бояд фавран таъсири худро нисбат ба режими Сурия барои кафолати поён додани чунин ҷиноятҳои ваҳшатангез истифода кунад. Мақомоти Сурия борҳо иттиҳомот дар мавриди қатли ом ва истифодаи шиканҷа дар маҳбасҳоро рад кардаанд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Мақомоти Тоҷикистон сокинонро аз ҳуҷуми мавҷи гармо ба кишвар ҳушдор медиҳанд. Ҳарчанд дирӯз дар шаҳри Душанбе ва дигар манотиқи кишвар борони шадид ва жола борид, аммо имрӯз ҳарорати ҳаво дигарбора баланд шуд. Тибқи пешгӯии ҳавосанҷҳо, дар рӯзҳои баъдӣ дамои ҳаво зери 40 дараҷа мешавад ва барои онҳое, ки рӯза медоранд, имтиҳони сахте хоҳад буд. Имсол моҳи шарифи Рамазон дар охири моҳи май фаро мерасад. Баҳори имсол дар Тоҷикистон тӯлонӣ ва сардтар омад, аммо рӯзҳои ахир гармои ҳаво ба шиддат боло рафт ва ҳароратсанҷ марзи 35-ро убур кард. Сокинони Тоҷикистон якбора баланд шудани ҳарорати ҳаворо ба сахтӣ пушти сар мекунанд. Дар ҷумҳурии шаҳри Душанбе хеле буд ҳаво гарм. Аз ҳисоби гармӣ мо мӯи сарамонро кам кардем, инам мӯи сарамонро кам кардем. Мо синни сол бурафтагӣ, албатта, вазбинӣ мекунад. Ҳаво гаштанам вазбинӣ мекунад, шиштану хестанам вазбинӣ. Ба синни сол, албатта, вазбин аст. Гармиро мо тоқат надорем. Мутахассисони Кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ машварат медиҳанд, ки сокинон гаштугузорро дар ҳавои гарм камтар кунанд, либосҳои сабук ва кӯлоҳ бипӯшанд. Ба онҳо ҳамчунин машварат шудааст, ки аз кори сахти ҷисмонӣ худдорӣ кунанд ва бештар об бинӯшанд. Мутахассисон истеъмоли нӯшокиҳои спиртиро дар тӯли рӯз тавсия намедиҳанд ва мегӯянд, ки ғизоҳо низ бояд бознигарӣ шаванд. Дар ин рӯзҳо, ба гуфтаи онҳо, истеъмоли шӯрбо, моҳӣ ва мурғ таъсири гарморо камтар мекунад. Истеъмоли ҳарчи бештари меваву сабзавот ба манфиат хоҳад буд. Онҳое ки мехоҳанд дар ин рӯзҳо аз шаҳр берун раванд, бояд эҳтиёткор бошанд, ба вижа ҳангоми оббозӣ ва сайёҳат дар кӯҳҳо. Зимнан, роҳҳои кӯҳӣ низ аз хатар эмин нестанд. Дар натиҷаи обшавии барфу пиряхҳо сатҳи об дар дарёҳо баланд мешавад ва хатари резиши селу санг ва фаромадани ячро зиёд мекунад. Аз ин хотир Кумитаи ҳолатҳои изтирории Тоҷикистон ба сокинон ва меҳмонони кишвар тавсия медиҳад, ки дар ин рӯзҳо хеле эҳтиёткор бошанд. Просит предельно быть осторожными в эти дни. Тибқи пешгӯии ҳавошиносон, ҳарорати ҳаво дар Тоҷикистон чанд рӯзи дигар баланд боқӣ мемонад ва баъдан тадриҷан поён меравад, аммо танҳо барои як муддат, зеро тобистон дар ин кишвари офтобӣ фаро мерасад ва ҳарорати баланди ҳаво дар ин фасл маъмулӣ аст. Имсол барои сокинони Тоҷикистон ба маротиб мушкилтар хоҳад буд, зеро оғози моҳи шарифи Рамазон ба рӯзҳои гарми охири май рост меояд. Дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон намоиш фурӯши қолинҳои Қайроққум ба кор оғоз кард. Масъулини ширкати қолинбофии Қайроққум мегӯянд, бо ин васила мехоҳанд бозори дохилиро ба қолинҳои босифат таъмин намуда, баъдан ба бозори ҷаҳонӣ бароянд. Ҳар сол дар Тоҷикистон барои дастгирии тавлидкунандагони қолинҳои ватанӣ намоишгоҳҳо баргузор мешавад, аммо аксари мардум боз ҳам ба қолинҳои воридотӣ аз Эрону Туркия бартарӣ медиҳанд. Тафсилоти бештар аз Амриддин Олимов. Мардуми шаҳри Кӯлоб имкон пайдо кардаанд барои аввалин бор қолинҳои Қайроққумро аз дасти аввал харидорӣ кунанд. Ярмарка фурӯши қолинҳои Қайроққум дар шаҳри Кӯлоб барои бори аввал аст, ки баргузор мегардад ва қарор аст то 3 рӯз идома кунад. Ин ҳам рӯзҳои 19, 20 ва 21 май. Тавре масъулини ин корхона мегӯянд, ҳудуди 20 ҳазор метри мураббаъ қолинҳо барои фурӯш ба мардуми Кӯлоб пешниҳод карда шудааст. Навҳое ки мо ҳозир ба бозори дохила ва бозори беруна пешкаш карда истодаем ва ба ҷавобгӯи стандартҳои ҷаҳонӣ аст. Яъне имрӯз мо аз қолинҳои тафтингӣ сар карда то қолинҳои зичиаш баланди 1,5 миллион гире дар метри мураббаъ пешниҳод карда истодаем. Мо иқдом кардем, ки барои ивази маҳсулоти воридшаванда ҳам сифати хуб, ҳам нархи арзон пешниҳод намоем. Имрӯз дар ин ярмарка фурӯш мо тахфифи 20% пешкаш намудем. Тавре гуфта мешавад, ин иқдом дар доираи рушди соҳаи қолинбофӣ дар кишвар то соли 2020 роҳандозӣ шудааст ва ҳамзамон дар шаҳри Қурғонтепа низ ҳудуди 20 ҳазор метри мураббаъ қолинҳои Қайроққум барои мардум пешниҳод карда шудаанд ва мардум имкон доранд, ки харидорӣ кунанд. Сокинони Кӯлоб мегӯянд, ки нархи ин қолинҳо аз бозор тафовут дорад. Як моҳ пеш ман бозор да рафтам, нарх наво кардам 900 сомон. Ҳамин размере ки ман ҳозир харидорӣ кардам 780 сомон. Хела дар ин кризис хела ба мо ёрдам мешавад, 200 чанд сомон ба мо ёрдам мешавад. Масъулини ин ширкатҳои қолинбофӣ мегӯянд, тасмим доранд чунин ярмарка фурӯшҳоро дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар ба роҳ монанд, ҳамчунин қолинҳои истеҳсоли Тоҷикистонро ба кишварҳои хориҷ содирот кунанд, аз қабили Афғонистон, Русия ва дигар кишварҳо. Амриддин Олимов, Радиои Озодӣ, Кӯлоб. Ва як хабари дигар: дар як навори видеое, ки ба тозагӣ нашр шуд, нишон медиҳад, ки дар Вашингтон президенти Туркия Раҷаб Тайиб Эрдуғон занузании муҳофизонаш бо эътирозгаронро тамошо дорад. Чунин ба назар мерасад, ки Раҷаб Тайиб Эрдуғон қабл аз шурӯи ҳамла бо маъмурони амниятӣ гуфтугӯ мекунад. Инҷо барномаи имрӯзаро анҷом медиҳем. Агар майли хондан ва дидани хабарҳо видеоҳои бештарро доред, пас сомонаи Озодӣ нуқта орг, саҳифаи Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Одноклассник ва ҳам канали Озодӣ Видео дар Ютуб барои шумост. Ташаккур, ки бо мо ҳастед, ва бароятон истироҳати бофароғат мехоҳем.